از 1 تا 15 октябри соли 2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида хоҳад шуд. Барои хатгирии аҳолӣ дар ҳама давлатҳо на камтар аз 1 маротиба дар 10 сол ё ҳангоми барои хатгирии навбатии аҳолии ҷаҳон гузаронида мешавад. Зульфия Раҳимзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 октябри соли 2015 дар бораи тайёрӣ ва гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 декабри соли 2016 дар бораи чораҳои иловагӣ оид ба гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 гузаронида шуда, ин усули пешрафта доир ба иттилоъ доштан дар бораи шумора, ҷойгиршавӣ ва таркиби аҳолӣ дар тамоми давлатҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил яке аз чорабиниҳои муҳими сиёсӣ ва умуми ҷаҳонӣ буда, дар барои хатгирии аҳолӣ саволномаҳо тибқи пешниҳодҳои ташкилотҳои байналмилалӣ вобаста ба муҳит дар ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр карда мешавад. Агенти омор тасмим гирифт ки дар баробари дигар давлатҳои пешрафта барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзилро бо 3 усул гузаронад. Усули якум пур кардани саволномаҳо ва ба маҳзани маълумотҳои агентии омор ирсол намудан бо истифода аз шабакаи интернет, яъне ки шахс метавонад бевосита ба сомонаи агентии омор ворид гардад ва ба ҳар як саволи барномаи барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ҷавобҳои мушаххас дода мустақилона онро ба маҳзани маълумотҳои агентии омор ворид кунад. Усули дуюм истифода аз планшет. дар планшет барномаи махсуси саволномаҳои барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ҷой карда шуданд. корманди муваққате ки аз тарафи агентии омор интихоб карда шуда аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ тасдиқ карда мешавад, бе истифода аз коғаз, ручка, қалам ва дигар лавозимоти канцелярӣ метавонад ки ҳамаи маълумотҳоро дар планшет пур кунад ва ба маҳзани маълумотҳои агентии омор ирсол намояд. усули сеюм, яъне ки ин пур кардани саволҳо дар варақаҳои барои хатгирии аҳолӣ ки аз тарафи комиссияи мусоидат ба барои хатгирии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст, пур кардани саволҳо дар варақаҳо мебошад. маъракаи барои хатгирии аҳолӣ ки дар соли 2020 дар назар дошта шудааст, аз барои хатгирии аҳолӣ дар соли 2010 гузаронида шуда бо усулҳои нав фарқият дорад. агар солҳои 2000 ва 2010 коркарди маълумотҳо бо истифода аз қувваи корӣ, яъне ки бо ҷалби кормандони муваққатӣ гузаронида шуда бошанд, ин усули интернет пурсиш ва истифода аз планшет имконият медиҳад ки маълумотҳо 27% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бе коркарди минбаъда ҷамъбаст карда шаванд, ки ин барои минбаъд ҷамъбаст кардан ва дастраси шахсоне ки ба ин маълумотҳо ниёз доранд гардондани онҳо осонтар мегардад. дар гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил марҳилаи 2020 зиёда аз 30 000 кормандони муваққатӣ аз дигар сохторҳои давлатӣ ҷалб карда хоҳанд шуд. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шахсоне ки дар корҳои гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил ҷалб карда мешаванд, музди миёнаи маошашон дар ҷои корашон нигоҳ дошта шуда, иловатан аз мақомоти омор тибқи шартнома маблағи муайянро метавонанд ки дастрас кунанд. мувофиқи нишондиҳандаҳои барои хатгирии аҳолӣ ки ҷанбаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоиро дорост, ҳар як давлат тараққиёти иқтисодии худро ба нақша мегирад ва барои ба танзим даровардани истеҳсолот, рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ замина мегузорад. зульфия раҳимзода, меҳрӯзи ҷумъа, фирӯзи мусо, ахбор.